ҳоз як гап мемонам, ҳамро гӯш кунем, баъдаш бифаҳмонам ки чӣ гапе. бабе тайба мехост ки қатити мақсад бишапа, мехост ки қатит бишапа барои ҳамин мақсад чизо. ма вая гуфтагим ки ман Лайлора ҳамин давлат овардагиям, бо чашм боша чизаш боша ман ёрдамаш мекунам. қатӣ ма ҷанг кашид. ма гуфтамаш ки ма 100% ёрдам мекунам, чизе бигем нагем. агар та ба ҳамин хотир мара тарк кунӣ, гуфтам тарк мекунам, ман фарқ надорад. бабе Лайла, ба хотире ки ман рафтам Лайлора изнасиловат кардам, дар китфиш сар мамондам, гирья кардам, гуфтам ки ин қасол ма Тайбара вақте ки сики ёдам Лайлора представит мекардам, ин кора мекардам. Ин гапора нагӯ, ки духтари бечорара наздик нашамада мегӯ, наздик наша мегӯмада. я борига мегӯям фаҳмиги мепард. Наздик нашамада. ма тра изнасиловат накардам. Ти ин гап ҷони ма дард кард. ҳам баданам, ҳам ақли рӯҳам, ма гирья карда истардам, зора карда истардам, Салима зани ту нестам, накунӣ илтимос. ма ин мавзӯра ҳамин шармандагиро маҳкам кардани я лаҳза гапма тамом кардам. ма ин шармандагиро маҳкам кардани ин шармандагиро фуромӯш кардани бадам ҳаёт ма давом додам. ҳаёте ки ма 5 соли роҳу наҳоят кӯшиш кардастам ки бетаи лаънатӣ бисозам ячи. خواهش میکنم احتیاط در برابر گرمان لحظه نستم من همطور خیلی خطاب نمیکنم تو هم احتیاط لطفا лаънат ба ҳамон рӯзе ки тука шинохтаам. чубаи хеле шарманда имрӯз чӣ?